ҷоиза ба номи Бурнисо Бердыева барои сахмгузорӣ дар журналистикаи тоҷик вручается Гулноре Амиршоева. эътилофи бонувони рӯзноманигори тоҷикистон ҷоизаи ба номи Бурнисо Бердиеваро ба Гулнора Амиршоева, сардабири нашриёти Вечиорка, барои саҳмаш дар рушди рӯзноманигорӣ дар соли 2020 тақдим кард. имрӯз ҳамчунин беҳтаринҳо аз рӯи баҳои ин созмон дар бахши телевизион, радио ва нашриёти чопиву онлайнӣ низ ҷоиза гирифтанд. соли 2020 бисёр мушкил буд ва бо унвони журналист дар ин давра воқеан ҳам қаҳрамонӣ нишон доданд. дар масоили гуногуни ҳуқуқиву иҷтимоӣ навиштанд. хеле фаъолияташон васеъ буд. ба ҳамин хотир мо ғолибонро дар бахши телевизион, радио, нашриёти онлайниву чопӣ ва ҷоизаи ба номи Бурнисо Бердиева интихоб кардем. эътилофи бонувони журналист дар соли 2020 Мафтуна Шукуроваро дар бахши телевизион, Дарья Христалюбоваро дар бахши радио ва Ҷамила Мирбозхоноваро дар бахши нашриёти чопиву онлайнӣ сазовори ҷоиза донист. муҳим дар ҳамаи ҷо воқеан баҳои мардум аст. масалан мардум моро мехонад, баҳо метиҳад. вале ман фикр мекунам ки дилхоҳ журналист ҳамкасбони мо агар дар ини он мавзӯъ нависанд, ҳатман бояд ба таҳқир агар роҳ натиҳӣ, дурӯғ нагӯӣ, сохтакорӣ накунӣ, масалан нафареро ки мехоҳӣ дар борааш нависӣ, онро шантаж накунӣ. ҳатман ҳеҷ кас, ман фикр мекунам нафаре ки ҳатто мо дар борааш менависем ва интиқод мекунем, ба фикру андешаи мо розӣ мешавад. зимни эълони барандаи ҷоизаи ба номи Бурнисо Бердиева гуфта шуд ки Гулнора Амиршоева дар соли 2020 дар баробари фаъолияти пурсамари рӯзноманигориаш ба даъвоҳои судӣ рӯбарӯ ва ҳамчунин фаъоли ҷамъиятӣ буд. мо як лоиҳаи худро пешниҳод кардем. ин лоиҳа хонае ки дарди фаромӯшнашуда зиндагӣ мекунад ном дорад. ин лоиҳа дар бораи заноне аст ки қурбонии хушонат шудаанд. дар ҳамин ҳол чанд тан аз мунаққидони матбуот ки радиои озодӣ бо онҳо ҳамсӯҳбат шуд, қароридоваронро дар мавриди ҷоизаи ба номи Бурнисо Бердиева танқид карданд, вале ба хотири ҳифзи тафоҳум дар ҷомеаи рӯзноманигорӣ хоҳиш карданд номи онҳо зикр нашавад. яке аз барандагони ҷоизаҳои эътилофи бонувони рӯзноманигори тоҷикистон низ дар суҳбати бидуни микрофон тасмимро бепоя номид. вай гуфт дар аҳди пандемия бонувони зиёди рӯзноманигор дар рушди ин соҳа хидмати бузурге карданд ки мебоист қадрдонӣ мешуданд. эътилофи бонувони журналисти тоҷикистон соли 2016 таъсис ёфта, асосан бо гранту кӯмаки созмонҳои байналмилалӣ фаъолият мекунад.